ассалому алайкум тамошобинони азиз, созен нанзен саломати хубай диляшоб омадагем нигоҳ кунен ҳамқа кожинкои хушрӯ доштаи диля ина марамад ози имрӯз дар навро ҳамаша нишон метем якта ба якта нархошкати аксия кардена аксия кардагиан турецки тозаошай бозори корвон тарафи тилло бозор байни шашуму ҳафтум дарвоза мешава якм қаторена якм қатор марамад аз дар ами ҳафтум дарвоза ки дромаден дасти чап якм қатор хулас нигоҳ кунен ихедовои ко вардагия жимпиракои хушро вардагия хулас ҳамаш бори навай ҳатман наворора пайгирӣ кунен боварӣ дорум маҳқултон мешава касе ки омада наметона бинависен хичон даравакак доставкатон мекунанд духтаракои хушрӯ кассе двойкои фасони туркӣ гирифтанӣ буд биёен диляшоб бори нав овардай ангоркаян ҳеҷ намешава шушта шушта мепӯшанд нигоҳ кунен материалша чихе хушрӯ ино ҳам 450 сомоя аксия кадиян 350 сомон марамад буҷига цветошам ҳастай метавонен дархост кунен даравакак доставкатон мекунам бозори корвон магазини диляшопа ҳама медона аллакай бо ба ҳар ҳол такрор мекунем инаи цветошам ҳаст диден чӣ хела цветкои хушрӯ дора бозори корвон тарафи тиллобозор байни шашуму ҳафтум дарвоза якм қатор марамад биёен ай пеш бо бинен двойкачои хушрӯ бисёр овардагай нигоҳ кунен ҳами ҳам қадш дарозай инами фасон ҳам қадш дарозай ҳам намхе жемчукои хушрӯ дора кори дастӣ рафтагай ҳам материалш беҳтарин материалай размерашон стандарт қадш бори турция духтарако кассе кожинкои оригинал гирифтанен диляшобда аксия рафтаеста инами 1500 сомона кожинко буданку аксия кардагай кам мондай 800 сомони ҳам қохушруан ҳам мехош оригиналай духтаро ҳам кожаш гарантия дора марамад ина кассе ки омада наметона бинависен доставкатон мекунанд бозори корвон ай ҷои диля тарафи пажар тарафи тиллобозор байни шашуму ҳафтум дарвоза чандум ваи якм қатор якм қатор марамад биёен ира бинен духтаро иша чанд сум кади ина намудош 1000 сумошай 500 сомон 50% аксия рафтаста диден нархшон 500 сомон шид мана ҳоз дигар намудошам ҳаст нишон метия ё ҳамаш кожаи оригинал марамад ина духтаракое ки хичон гирифтагиан медонанд сифатша мефаҳманд ки чихе қимат буд ози 500 сомони кардилия ҳатман биёен айна намудош чанд сумай ана ин намудош 600 сомон чӣ хеле гуфтем 1800 сомон буд ҳози 600 сомон шидагай успед кунен духтаро мехш снимаиш капшонаш снимаиши будай диден духтаро кожаш хушрӯ дар ҳақиқат ҳам фасонаи дар бораи размерош бо метавонен хичона пурсен рақамашон ҳаст дар рӯи экран ана ин намуча бинен ишам 500 сомонае ана иям ҳамо 1000 чанд сомояй ҳози 500 сомон шидагай духтаро кожара тозагиша диден чихе хушрӯ хулас интихоб зиёдай бинависен сураташам мепартояндтона доставкатон мекунанд агар ки хитон омада натонен яке омаданӣ бошен пӯшен бинен духтаро маҳқултон мешава ана баъд ин цветшам будая ишам хушрӯ хулас ҳамаш фасонай қалпакои хушрӯ омадай духтаро бори гуанҷу ина тоза гуанҷуш омадай дар диляшоб ина варианти беҳтарин барои модаротон занҳои азиз метавонен харидорӣ кунен инаи цветчам астай сафедчам аст хушрӯ арӯсакодам фасонай сафедаш хулас 500 сомон сифати беҳтарин дора баъд ҳаст инаи безрукавкагиё ё чанд пулан ана ино 500 сомон версачи диден чихе хушрӯ ай бо сиёҳи свети сиёҳшам ҳастай магазини диляшоп айҷа бозори корвон тарафи тиллобозор байни шашуму ҳафтум дарвоза духтарако марамад якм қатор нигоҳ кунен анаи модел ҳаст ё 600 сомонан алпака бори гуанҷо ази чанд тара светка ҳастай ҳози дигар цветошам нишон метем мана марҳамат инаи цветчам ҳастай агар наворда хушрӯ надида бошен духтарако метавонед бинависен шуна суратошам мепартоянд ё я намуд ғавсан духтаро аҷоибот будай бо бори гуанҷуш шута шута мепӯшен духтаро ҳатман дархост кунен ҳами қавми двойкара пурсидан духтарако нигоҳ кунен успед накард диляшоб ҳамада нарасон ина бори навушда бо омадай диден и дафъаш 230 сомон 250 буд 230 сомонӣ кардагай марама духтарако каседа даркорай ҳам қабура светкачои фасониш омадай 230 сомон
юбочняй ҳам юбка дора, ҳам инам хеле вай дора, кофта дора. Хулас хушрӯ. Материалаш замчи фасонай. Бозори Корвонай ҷои Диля. Тарафи Тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза духтарако якам қатор марамат биёен расветкоши 6 хушрӯ 6 хушрӯ борои Диля ҳамаш борои фасонай аҳамият бутенда ҳамаш вкусуш хушрӯ борои хушрӯ меора ина марамат биёен бохтон як борак бинен иҷа двойкачои фасон бисёр дора турецки тоза баъд бори Тошкент нами двойкое ки будан бори Тошкент оригиналошай марамат омада ай пеш тамошо кунен двойкои ангорка духтарако 300 сомон турецкай ҳамаш подбрендай дар ҷои Диляшоп ази оварда буд пафтор омадагай ҳози ази доштак бовар кунед нарасида буд духтарода бисёриё дархост карда будан марамад ина бо бинависен духтаракое ки наёфта буден овардагай Диляшоп 300 сомони ангорка дора ҳичи намешава шута мепӯшани катушки намезана хулас беҳад хушрӯ бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвозаи магазини Диляшоп якам қатор хулас биёен духтаро инаи вайшам ҳастай Версачишам ҳастай ҳамаш аҳамиятен подбрендай Шанел Версачи хулас чанд намуд бренд анаи цветчам фасон таркибшонда инам ино ҳамаш ангорка доран ҳичи намешаванд шута мепӯшен дар бораи размерош дигарош метавонен аз худи Диляшоп пурсен рақамош аст дар экран страничкашам отметит кардагиам ва духтаракои тройкора бинен чӣ хушрӯанд тоза турки дар ҷои Диляшоп омадай тройкаян нигоҳ кунен брук дора кардиган дора баъдени хеле туникача дора аҷоиб фасон дар таркибшон ангорка доран хушрӯай качестваш марамат ҳози дига цветчам нишон метиҳем ҳатман биёен духтаро доставка хоҳен инаи цветчам хушрӯ аст сюшам доставка хоҳен нависен доставкатон мекунанд агар омаданӣ бошен биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза якам ряд инаи цветча бинен бо хушрӯ анаиша нигоҳ кардан якамгиш фасонуш дига хел буд и дутаи дигаш дига хелай ино вайшон кардигани болошон бе остинаю туникаш остин дора баъд бо брук доран хулас тройкаи фасон 350 сомон хушрӯ баъд медонед ина хеле шанелои болопӯш омадагиай вилветан хушрӯ гармакак ино чанд сомон 300 сомон кардан ирам нигоҳ кунен капюшонаша бинен аҷоиб хушрӯ хулас чанд тара светка дар бораи размерошону дигарош бо метавонен аз худи Диля пурсон шавен рақамош ҳаст дар экран мана нигоҳ кунен ё остинош даям капюшон вай доштиян мех доштиян мана диден ҳози сезони ҳамина омадагиян гармакаки хушрӯак инаи моделам ҳастай ино универсалиян ҳам духтарако метавонанд гиранд мисол духтарои хеле синни соли ёш ҳам занҳо ина марамат биёен ана иҷада бо ҳаст анаи хел бомберо турецки бомберои фасон ё чанд пулай турки тоза духтаро 550 будан ҳози 400 сомон шудагиян мана марамат кожаниай танаш аҷоиб хушрӯ ина духтарако халатои фасони турецки я намуд хушрӯанд хитон медонен ки ино ай 1000 сомон кам нестанд леки ҳозир ира Диляшоп аксия кардаи нархша 750 сомон ҳамаш подбрендай нигоҳ кунен аҷоиб хушрӯ ира кардиган баринам мепӯшен аҷоиб фасонакай ҳози дига цветошам ҳастай айвай сиёҳам дора инаи моделора бобинен духтаро чихе хушрӯай 1000 сомон кам набудан 750 сомон кардагиай Диляшоп борои Диляра медонен ки чихе хушрӯай турецки тоза брендовиян ина марамат биёен ҳамаша арзон кардаи аксия рафтестай 750 сомон бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза марҳамат якам қатор анаи ҳермисора диден оригиналош 750 сомон ай пашифшам ҳастай ку бори Тошкенташ айна оригиналаш ҳермиси оригинал ки дар кор бошатона турецки тоза пеши Диляшоп биёен ай бо сиёшам ҳастай духтаро марҳамат баъд медонен ина сиёша бинаен чихе хушрӯ 750 сомонӣ бори беҳад фасон ана ба духтарако айнаи киртора бисёр пурсидан ҳамино 1300 будан ку даётон боша ҳозир 900 чанд ҳозир аксия кардаи 900 сомон шудагиай леки хушрӯай 1300 кам нест ҳамин духтаро ҳозир 900 сомон кардаи Диляшоп аз ами фурсат истифода бурда харидорӣ кунен духтаро ай шоколаднови цветчам ҳастай хулас чандин бор шуд омадестиям пафтор марамат биёен бо ай пеш бинен
хушруги спортстила бинен духтарако ино ҳамо 1200 сомона спортстилои туркиян. Марҳамат дилашо бинора 800 сомон кард. Двойкая янамуд хушрува ёхи стилша бинен. Фасони необычный бисёриё мепурсан ягон чизе ки дошта бошанд дигаро надошта бошанд. Ина биён дилашо чизои хушру дора. Эксклюзивни либосакои фасон дора. Манаям спортстил 800 сомон шид. Марҳамат духтаро и юбка катяя. Ина бинен ишаишда фасона ишаишда фасон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор ина двойкашам фасона. Тарафи Тило бозор ай духтаро байни 6-ум 7-ум дарвоза якм қатор. Мана расветкоша бинен. Аҷоиб фасон будай. Ина ёш кирташа на? Киртошам ами нархан. Мана кирташай. Охи бовар мекунед материалаш аҷоибот будай духтаро. Ай бо балишмеркани хали юбучнишам ҳастай. Бинависен сураташам мепартоян. 750 сомон айнам ха шубкачои фасони гуанҷо дар дилашоп нархошам 550 сомон шида. Оз дига цветошам ҳаст духтаро. Яду рӯз пас дарӯзои хушруш мебиёяд нависеншона дар равакак доставкатон кунанд. Беҳад фасон нигоҳ кунед расветкоша чихе хушрувай. И калтош 550 сомон шидагай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 6-ум 7-ум дарвозаи магазини дилашоп. Марҳамат якм қатор. Инаи цветчам фасона се цвети войма дора. Марҳамат ина каседа дар корай нависен бовар кунед мехша ҷойботай ҳичи намешава. Ана баъд инаи киртаяна ё турецки ё чанда? 300 сомон кардагиан тамошобинони азиз. Марҳамат турки тоза оригинал. Анаи моделшам ҳастай. Мана 300 сомон турецки. Ази бо ҳози дига фасоншам ҳаст нишон метим. Ёшам ами нарха? рангошону моделашон бисёр шумо бинависен бо суратошам мепартояндтона ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен доставкатон мекунанд. Баъд инчунин духтаро безрукавкачои хушру дора дилашоп. Ё чандан пад бренд? 250 сомон ё ду тарафая на? Мана марҳамат биёен бо айпеш бинен духтаро. Инаи моделшам ҳастай диден. Прадаш ҳастай. Ҳамаш пад брендай. Баъд инаи болопӯш мепурсан. Ё 300 на? Ана хеле болопӯшоям ҳастай. Хулас чизеро ки буда навор надида бошен духтаро бинависен. Ина марҳамат бинависен суратошам мепартоянд. як бор дига магазинша нишон тием нигоҳ кунед. Инам двойко ҳамаш туркияи духтаро. Киртои боло двойкои фасон ҳамаш турецки оригиналай. Марҳамат диляда бинависен бо суратошам мепартоятона ба ҳазур интихоб кунед доставкатон мекунад. Агар ки хитон омада натонистен. Мана нигоҳ кунед ишаишда борош хушрӯа ишаишда.